Салом алейкум дӯстони азиз, сазаи назани саломатиё хубай духтарако. Ин нуқтаи савдор аллакай ма чанд бор шишмора тавсия метим. Марамат биён бори новинка овардага. Ина каседа дар корай. Пинюарошон сар мешава ай 45 сомон. Мана бинед чӣ новинкаҳои бисёр доранд. Мана пижамошон бошад ай 50 сомон, ай ҳама арзоншон 50 сомон ай. Ана баъд такпушо доранд. Такпушотон ай чанд сом сар меша? Ай 15 сомон такпуш сар мешава духтаро. Поёнаш боша ай чанд сар меша? Ай 7 сомон. Хулас духтарако биёин. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Мана бо купальнико ҳастай, на двойкоҳо ҳастай, комплектои хушрӯ ҳастай ҷада. Ида бинен чӣ интихобшон бисёра. Ин комплекто чанди? 80 сомон. Мана 80 сомонаш ҳаста. Ай ҳама арзонаш чанд сомон дора ин комплект? Ай ҳама духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекуна дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумо да миёран метиҳанд. Саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. Хулас хитон як маротиба гирен ай компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дора. Як чиз дига, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомон да. Дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳараки ози ма мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рубль. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави арзон шумо иҷода комплекти 50 сомона пайдо мекунед духтарако. Беҳад интихоби зиёд. Марҳамат рақамҳои савдогар аст дар рӯи экран метавонед нависен, доставкаам доранд ёки биёед на бозори Корвон, тарафи Тило бозор 9 қатор духтаро 12 дарвоза. Анаи майкачои хушрӯ омада ё чанд суми? 40 сум. Қафасонакан духтароиро бинед 40 сомон чандта расветка дора. Баъд бо ҳастай анаи беостинако иноям 40 сомон. Мана расветкаҳои фас ё 25? Мана инош 25 сомон духтарако. Ана баъд анаи гилдоро хушрӯван ё чанд сомон? Анаи хел фасонак бинен, қисми қафош бо бабочка дора 25 сомон. Мана инаи расветка иш 30 сомон. Маечка бисёр доранд духтаро. Марҳамат инаи пахтагиё чанд сомон? 35. Анаи туркиё ҳастай маечко 35 сомон. Ай иам чандта гилай. Ина марҳамат кадо меда дар корай метавонед ки нависен бо шумо да сурат мепартоена. Марҳамат. Ана баъд ана хеле комплекто ҳастай ай 50 сомон сар мешава. Мана ай 50 сомон комплекто сар мешава. Ира бинед чӣ хушрӯай. Мана двойка, тройка, чизе ки мебинен, 4 тагаам дорен? 4 тага, 5 тагаам дорен. Номрияди боло чанд сумая? 140 болой. Болой 140 сомон. Чӣ дора? Ҳам тройка ая? 4 та доштай духтарако. Ана рияди болош. Ана рияди дуюм чӣ? 130 сомон. Ина рияди дуюм духтарако бинен 130 сомон. Хулоса ҳами қачизакои хушрӯ доранд духтаро. Ҳатман биёен ай пеш бинен борошона. Мана двойкаи хушрӯ, тройка, ҳамаи чи ҳаста иҷода. Мана ёша бинен. Беҳтарин интихоб. Мана интихоби вассе доранд. Ана пижамаҳои туркӣ доштен, амоҳоирам ябор нишон тен. Намино турецки пижамаҳоям ҳастай тамошобино. Ина каседа пижамаи туркӣ дар кор боша метавонен ки нависеншона набинед. Размерҳои калон, майда, кадом размере ки мехоҳен рақамошон ҳаст бо нависеншона
шумо да сурат мепартоен. Ира бинен чӣ фасонакан. Ё нархошон чандиян? 150 сомон турецкий пижама. Мана турецкий пижамаи двойкаву тройка. Кадомиш ки дар кор меша духтаро нависен шуна. Як бор дигар такрор мекунем. Навори мо аз бозори Корвонай тарафи Тило бозор 12 дарвоза мана 9 қатор. Биёем бо айпеш бинен духтаро боваридору маъқултон мешава качествоша хчунам. Ино 50 сомон двойкаяна. Ина атласиёи двойка 50 сомон расветкоша бинен. Ана баъд ана ваё дорана барои харобшавӣ аз анаин диден пояс дора. Вай ҳаму боло будагиё чанд сма? Ино панталоно 70 сум иш 40 сомон духтаро. О 70 сумаш бо оригиналои хушруша. Ира чанд сум гуфте? Ина 50 сумаша бинен. Чӣ хушруча. Хулас интихоби бисёр мана. Ҳамаш фасон боракошон. Марамат духтарако омадай пеш бо хитон як таба якта тамошо кунем.